роғун яке аз шаҳрҳои зебоманзари диёр буда бо қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҳамчун минтақаи сайёҳӣ эълон гардидааст. аз рӯи имкониятҳои бузурги сайёҳӣ, стратегӣ ва фарҳангиву таърихӣ минтақаи роғун дорои имкониятҳои бузург мебошад. дуруд бинандагони азиз, нашри навбатии барномаи сайёҳӣ фарҳангии роғун минтақаи сайёҳӣ аст аз телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ манзуратон. моро ҳамроҳ бошед. шаҳри роғун дорои табиати зебою нотакрор, кӯҳҳои сарбаафлоки барфпӯш ва бузургтарин манбаи истеҳсолкунандаи нерӯи барқ дар Осиёи Миёна аст. сол аз сол шаҳр обод гардида, корҳои бунёдкорӣ вусъат мегиранд. гӯшаи муқаддасоти миллӣ аз ҷумлаи онҳост. ба мисли маркази ҳама шаҳру навоҳии мамлакат, бунёди майдончаи муқаддасоти миллӣ дар маркази шаҳраки роғун, ки рамзи арҷгузорӣ ба гузаштагони диловар ва рамзҳои давлатист, маҳбуби сокинону сайёҳон гардидааст. ҷавонону наврасони шаҳр низ кӯшиш доранд дар канори шаҳри зебову дилоро илму дониш ва касбу ҳунар омӯхта, барои боз ҳам ободонии шаҳр саҳмдор гарданд. марказҳои фарҳангиву таърихӣ, боғу гулгашт, инфрасохтори муосир, хизматрасонии иҷтимоӣ маҳз чанд соли охир бунёд шуданд, ки ба симои шаҳрак ҳусни тоза бахшиданд. ин шаҳраки хурду зебои дар қалби кӯҳҳо ҷойгир бори дигар исбот мекунад, ки мардуми тоҷик зебоофару тамаддунсозанд ва қодиранд гӯшаҳои дури диёрро бо заҳмату талош дилрабову дилоро гардонанд. дар пайи ин гуфтаҳо алҳол масъулини мақомоти шаҳри роғун барои рушди сайёҳии табобатӣ, соҳибкорӣ, ба кор даромадани корхонаҳои хурду азим, аз навсозӣ ва таъмири роҳҳои ба маркази шаҳр баранда, ки омили рушду пешрафти ин минтақаи диёри кӯҳманзар аст, талоши бештар доранд. боиси ифтихор аст, ки дар замони истиқлолияти давлатӣ албатта шаҳри роғун марҳила ба марҳила рушду ташаккул ёфтааст, аз албатта ба марҳилаи нави рушди худ ворид гардидааст. ҳеҷ хеле ки ба мо шумо маълум аст, шаҳр бо қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 31 август соли 2020 таҳти рақами 441 минтақаи сайёҳӣ эълон гардидааст, ки дар заминаи ин роҳбарияти шаҳри роғун як қатори иқдому ташаббусҳои созандаро рӯй кор овардааст. албатта аз ҷониби мақомот дар ин замина қарори раиси шаҳр қабул гардида гурӯҳи кории байниидоравӣ таъсис дода шуд, ки дар ин ҷо аз ҷониби мутахассисони соҳа, чӣ аз бахшу бой дахлдор, чӣ аз нерӯгоҳи барқи оби роғун оиди байнобат гирифтан инфрасохтори сайёҳӣ ва хизматрасонӣ, ҳамчун минтақаи сайёҳӣ, минтақаи экологии сайёҳӣ таклифҳо манзур гардидааст. ин ҷониб аз ҷониби мақомоти иҷроии ҳокимияти давлати шаҳри роғун дар ҳамкорӣ бо мақоми ваколатдори давлатӣ дар соҳаи сайёҳӣ, кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва дигар мақомотҳои дахлдори соҳа гурӯҳи кории байниидоравӣ таъсис дода шудааст, вобаста ба таҳияи лоиҳаи барномаи минтақаи рушди сайёҳии роғун. дар ин замина низ барнома аз ҷониби мутахассисони соҳа мавриди корбарӣ қарор гирифта, албатта ҷиҳати як барномаи мукаммал таҳия намудан ва пешниҳод намудан ба ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар ин самт корҳо бо маром идома дорад. бунёди гулгаштҳо, шинодидани дарахтони мевадиҳанда, ороишӣ, гулу бутаҳои ороишӣ дар шаҳр дар давоми сол албатта роҳандозӣ гардид. шаҳри роғун дар қисмати шарқии ҷумҳурии тоҷикистон дар соҳили дарёи Вахш ҷойгир аст. аҳолияш ба ҳолати соли 2022 қариб ба 50 000 нафар мерасад. масоҳати умумии шаҳри роғун 661 километри мураббаъро ташкил дода, бо ноҳияи Файзобод, шаҳри Ваҳдат, ноҳияи Нуробод ва ноҳияи Балҷувон ҳамсарҳад аст. масофа аз маркази шаҳр то шаҳри Душанбе 110 километрро ташкил медиҳад. шаҳри роғун 0.5% ҳудуди умумии ҷумҳуриро ишғол менамояд. ба ҳайати шаҳр 3 ҷамоат шомиланд: шаҳраки оби гарм, ҷамоати деҳоти Қадиоб ва деҳоти Сичароғ. бояд гуфт, ки ҷамоатҳои деҳоти мазкур ҳар яке дар навбати худ дорои имкониятҳои васеъ ва инфрасохторӣ барои ҳаёти ҳаррӯзаи аҳолии деҳот муҳим мебошанд.
бо мақсади хизматрасонии хуб барои сайёҳону меҳмонон дар ҳудуди шаҳр инфраструктураҳои зарурӣ аз қабили осурхонаю китобхона, боғҳои фарҳангию фароғатӣ, марказҳои саломатӣ, осоишгоҳҳо, меҳмонхонаву тарабхонаҳо, майдончаҳои варзишиву солимгардонӣ ва марказҳои савдо ҷойгиранд. бозёфту нигораҳои осорхонаи шаҳри Роғун аз ёдгориҳои беназири аҷдоди ҳунарманду диловар, ҳаёту рӯзгор, санъату ҳунар ва маданияти мардуми кӯҳманзар аз аҳди қадим то имрӯз барои насли ҷавон қиссаҳои диловиз мекунад. Он бештар аз 1100 нигора дорад, ки дар давраҳои гуногуни фаъолияти кишоварзону деҳқонон ва сохтмончиёни роҳу иншоотҳо дар ҳудуди минтақаи Роғун ёфт гардиданд. Дар осорхона осори нафису нодир аз давраҳои бостон то имрӯз дар асбобҳои рӯзгор амсоли косаву табақ, кӯзаву дигар маснуоти сангиву сафолӣ ба таври васеъ вомехӯранд. Афзалтар аз ҳама шуғли ҳунармандони гулдаст он аст, ки дар кӯзаву хум ва зарфҳои фулузиву сангӣ, мисиву сафолӣ ба таври ҳайратангез ҳаккокӣ шуданд. Тарзу сохт ва шакли зарфҳо пурмуҳтавоянд. Ашёи гуногуни рӯзгор далели ҳавсала ва завқи баланди ҳунармандони хушсалиқаи тоҷик ва далели он аст, ки ҳунари косибӣ, дуредгарӣ ва кулолӣ дар қаламрави ин мавзеъ ба таври васеъ роиҷ будааст. Ин ҷо махсус гӯшае ба таърихи бунёди нерӯгоҳи барқии оби Роғун бахшида шудааст. равшаннамоии кӯчаву роҳравҳо, биноҳои истиқоматӣ, маъмурию маишӣ ва дигар инфрасохтори зарурии ҳусни шаҳрро боз ҳам зеботар гардониданд. Шоми Роғун бори дигар исбот менамояд, ки равшании фардои миллат аз ояндаи нури Роғун вобастагӣ дорад. Чароғонкунии шаҳр воқеан ҳам ифшогари зебогиҳои дигари нуҳуфта аст, ки воқеан ҳам метавонад тамоман дигаргуна шаҳрро ба назар ҷилва диҳад. бояд қайд кард, ки дар шаҳри Роғун калонтарин нерӯгоҳи обии барқӣ бунёд мегардад, ки он аҳамияти минтақавӣ дорад. Нерӯгоҳи барқии обии Роғун калонтарин нерӯгоҳи обии барқӣ дар Осиёи Марказӣ буда, сохтмони он ҳанӯз аз соли 1976 оғоз гардида буд. бо шарофати истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҳистон сулҳ ваҳдати миллии осоиштагии ватани маҳбубамон, албатта имрӯз Роғун ҳамчун шаҳри саноативу аграрӣ ва рушдкунандаи соҳаи сайёҳӣ марҳила ба марҳила, албатта ба марҳилаи рушду ташаккул ворид гардидааст. Чӣ хеле ки медонем, ҳамчун шаҳри саноатӣ дар шаҳри Роғун албатта бунёди нерӯгоҳи азими аср, нерӯгоҳи барқии оби Роғун бунёд мегардад, ки бо шарофати истиқлолияти давлатӣ, пешвои муаззами миллат Муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, дастгирии ҳукумати мамлакат албатта дучархаи он мавриди истифода ва баҳрабардорӣ қарор гирифтааст. Албатта бунёд гардидани чунин нерӯгоҳи азим дар шаҳри Роғун барои сокинони шаҳри Роғун ва шаҳрвандони албатта ҷумҳурӣ боиси ифтихори бисёр баланд аст. Ин ҳам яке аз дастовардҳои даврони соҳибистиқлолӣ мебошад. Бо мақсади истиқболи сазовори ҷашни муқаддаси 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҳистон дар шаҳри Роғун, дар ҷамъиятҳои деҳоти шаҳр инфрасохтори гуногун, аз ҷумла бунёди корхонаҳои саноатию истеҳсолӣ, марказҳои хизматрасонӣ, коргоҳҳои истеҳсолӣ ва саноатӣ ва марказҳои хизматрасонии сайёҳӣ ва варзишию солимгардонӣ ба нақша гирифта шудааст, ки албатта дар арафаи таҷлили иду ҷашнҳои миллӣ навбат ба навбат мавриди баҳрабардорӣ қарор дода мешавад. биёндагони азиз, тавре медонед, қариб дар тамоми даромадгоҳҳо ва марказҳои шаҳру навоҳии ҷумҳурӣ чунин навиштаҷоти зебо насб гардидааст ва миёни сайёҳон низ анъанаи роиҷ аст, ки дар чунин мавзеъҳо омада расми хотиравӣ гиранд ва бо худ ба ватан баранд. Ва бояд гуфт, ки чунин навиштаҷотҳо васфгари маҳбубияти мавзеъ миёни сайёҳон мебошад. Мо низ чун анъана инҷо як расми хотиравӣ мегирем ва боқии барномаи худро идома хоҳем дод.
бинандагони азиз, барномаи мо идома дорад, аз тамошобиёни мо бошед. дар соҳаи кишоварзӣ баҳри иҷрои дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бобати таъмини амнияти озуқаворӣ, рушди соҳа ва иҷрои барномаҳои дар ин самт қабул гардида, тадбирҳои зарурӣ амалӣ гардиданд. дар давраи соҳибистиқлолии кишварамон дар шаҳри Роғун бунёди боғҳо ба нақша гирифта шудааст, ки аз соли 2022 як соли охирро агар гуфта гузарем, ҳамагӣ дар шаҳр 18 гектар боғҳои нав бунёд гардида, аз он 3.5 гектар боғҳои кӯҳна, яъне барқарор карда шуд. Он боғҳое ки аз ҳосил боз монда буданд, онҳо ҳама қисад решакан карда шуда, ба ҷои он ниҳолҳои нави мевадиҳанда барқарор карда шуд. олами набототи шаҳр ба ғоят ғанист. дар баландиҳои аз 3,5 метр марғзорҳо мавҷуданд. доманакӯҳҳои шарқӣ чашмаҳои гарм доранд. ин ҳама бойгариҳои табиии шаҳр имкони хубу беҳтарин нест барои рушди соҳаи сайёҳии экологӣ дар ин гӯшаи диёр, ки имрӯзҳо аз тарафи ҷомеаи ҷаҳонӣ эътироф ва пайваста тарғиб мегардад. кормандони бахши ҳифзи муҳити зист дар шаҳри Роғун дар якҷоягӣ бо мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлати шаҳри Роғун ва шаҳрвандони шарафманди шаҳри Роғун якҷоя камари ҳиммат баста, зиёда аз 10,000 дарахтони сояафкан мевадиҳанда ва ороишӣ ва 8,000 қаламчаи гули садбарг дар ҳудуди шаҳри Роғун ва дар шоҳро ва талу теппаҳои наздик ба шоҳрои шаҳри Роғун шинодем, ки ин ҳам шукӯҳу шаҳомати шаҳри Роғунро нишон медиҳад, ки шаҳри Роғун бисёр ҳам зеботару хуррамтар мегардад ва тамоми сайёҳони дохили кишвар ва хориҷи кишвар ба худ ҷалб намуда ва тамоми сайёҳон аз ин шаҳри Роғун гузар намуда ба худ як баҳра мегиранд. имрӯзҳо баробари ба шаҳри Роғун ворид гардидан ва дидани биноҳои баландошонаи замонавӣ, кӯчаю растаҳои чароғон, асфалтпӯш шудани роҳҳо, ободонии фароғатҷойҳо, майдончаҳои солимгардонӣ ва гулу гулгаштҳо кас рӯҳу илҳоми тоза мегирад. ин ҳама созандагиҳо ба ҳусни шаҳр зебогии дигар зам карда, онро чун шаҳри сайёҳиву саноатӣ, стратегиву энергетикӣ ва фарҳангиву таърихи табиӣ дар сатҳи байналмилалӣ муаррифӣ менамояд. бо ҳамин бинандагони азиз, барномаи навбатии Роғун минтақаи сайёҳӣ ба поён мерасад. ҳамеша дӯстдори сайру сайёҳат ва минтақаҳои дилрабои диёр бошед.